Барои ҳамин муъминон зарур аст Аллоҳ таолоро ба 10 сифат шиносанд, ки ҳашти он субутӣ ва дуи он салбист. Ҳамин ҳадис ҳаста, устодам, хеле ҳадис ва субутиву салбист нафаҳмидем, чӣ маъне дорад. Субутӣ он сифатҳои исботи Аллоҳ таоло ҳаст. Масалан, Аллоҳу ла илаҳа илла ҳу ал ҳайюл қайюм, исбот. Аллоҳ таоло зинда ҳаст, бедор аст. Инҷа сифати исбот аст. Сифати салб мегӯяд, ки валам якун лаҳу куфуван аҳад, ва касе ба Аллоҳ таоло баробар нест. Шумо аз Аллоҳ таоло як сифата нафй кардед. Касе ба Аллоҳ таоло лайса камислиҳи шай, касе мисли Аллоҳ таоло нест. Ино нафй аст. Услуби Қуръон ва услуби ҳадис аз Аллоҳ таоло вақте ки як сифатро нафй карданӣ шавад, масалан, мегӯяд, ки як одама агар васф карданӣ шавед, мегӯяд, ки фалонӣ дузд нест, фиребгар нест. Гӯед, агар шумо аз вай баъзе сифатҳое инкор кардед, ҳамин сифати салбӣ инкор кардед ба сифата. Қуръону суннат вақте ки Аллоҳ таолоро васф мекунад, агар бо сифатҳои салбӣ васф карданӣ шавад, нафйи ом мекунад: лайса камислиҳи шай, мисли Аллоҳ таоло чизе нест, валам якун лаҳу куфуван аҳад, ягон чиз ва ягон кас баробари Аллоҳ таоло нест. Нафйи ом мекунад. Аммо исбот карданӣ шавад, исботи хос мекунад. Аллоҳ таоло бино ҳаст, шунаво ҳаст, гӯё ҳаст, олими ҳозиру ғайб аст. Сифатҳоро ба тафсил исбот мекунад. Мо бояд тамоми сифатҳое, ки Аллоҳ таоло барои худаш исбот кардааст, исбот кунем. Кадом сифатҳое, ки Аллоҳ таоло аз худаш нафй кардааст, нафй кунем. Чӣ хеле ки Қуръону суннат Аллоҳ таолоро васф кардааст, мо бояд ҳамон гуна Аллоҳ таолоро васф кунем, чунки ягон шахс нисбати Аллоҳ таоло, ки аз назари махлуқот ғайб аст, донотар нест мисли Аллоҳ таоло худаш. Худаш донотар аст. Худаш худашро васф кардааст дар Қуръон, ва Аллоҳ таоло бисёр хушрӯ сухан мекунад. Ва ман аҳсану миналлоҳи ҳадисан, кист зебо сухантар аз Аллоҳ таоло? Нест. Аллоҳ таоло бо васфи хуб ва бо услуби беҳтарин худро васф кардааст. Баъди Аллоҳ таоло олимтарин инсонҳо дар ҳаққи Аллоҳ таоло ин ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Бинобар ин мо Аллоҳ таолоро мешиносем тибқи васфе, ки Аллоҳ таоло худро дар Қуръон васф кардааст, ва тибқи васфе, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Аллоҳ таолоро васф карданд. Тағйир намедиҳем, табдил намедиҳем, ба сифатҳои махлуқот монанд намекунем ва сифатҳои Аллоҳ таолоро чӣ гуна гуфта савол намедиҳем, балки чӣ хеле ки омадааст дар Қуръону суннат, ҳамин хел исбот мекунем.